Марҳамат кунед бачаҳое ки Lexus RX мепурсиданд, 2017 мотори 3.5 Америка мошинча тозаакай 355 000 сомонӣ. Бо савдо мешавад, чор диска балон дар ҳолати хуб, чор дар бесключевой доступай, датчик паҳса дорад, чор электро, память сиденья, сиденья бари дар кожа, мебел ҳамаша дорад, сиденьяш лифтай, винкодаш, кожаный салона, люк дора, мультирулай, рулаш мебелай, 169 000 мил гаштага, монитор канал, старт-стопай, старт-стоп, климат контрол, подогрев, охлаждение, коробка автомат, эконом, спорт режим ҳамаша дора бачаҳо. Люкам дора гуфтем, ҳамаш кори чор дар бесключевой доступ. Ду гӯшакай парктроник дора, задний камера дора. Марҳамат кунед бачаҳо, 904 36 93 20 занг бизанед, бо савдо мешавад. Бародарои сечка, сечка, сечка мегуфтем, ино марҳамат кунед, сечка гуфтем 150 000 сомонӣ, 2014 мотори ди бензиния, корейская мошинча дар ҳолати хуб, 885 20 1000 номери телефонаш, чор диска балон дар ҳолати хуб, мошинча беҳтарин состояние, рангу сиёҳ барои бачаҳои ина хеле нағз мебинанд, хеле мошинчаҳои спортивный, диффузор, диффузор ҳама чи, чорта гулуша ҳама чи дорад, чор диска балон дар ҳолати хуб, кожаный салон бачаҳо, люк дора мошинча, ду дари пеш бесключевой, чор электропакета, память сиденья, сиденья лифта ҳар ду тараф память сиденья дора, кожаный салон, мультирули ду тарафа дора, 97 000 пробег навистеста ҳамҷа, вартои компютер, климат контрол, подогрев сиденья, коробка автомат, ҷойстик ва чи дора, рекам дора. Механикҳои бетиён бузадагиҳо. Ҳолати хуб мошинча. Я чи ҳаст барош мебинем, Toyota Camry. Toyota Camry Америкаи 2014 мотори 2.5 160 000 сомонӣ. Мегӯша бензина, бензини топа. Чор диска балон дар ҳолати хубай, ду дари пеш бесключевой доступай, чор электропакете, бародар мебел, сиденьяш лифта, винкодаш, кожаный салон, мультирули ду тарафа, коробка автоматай, климат контролай, старт-стоп, монитор, люк ҳама чи дорад, кожаный салон. Саду шаст ҳазор сомон. Марҳамат кунед. 886 14 14 14 номери телефон, занг бизанед, бо муоина дорад. Я Lexus дига ҳам ҳастае бародарҷонои ман, 2017 мотори 4.5 гибридтай, 450 гибридтай, корейская мошин, 410 000 сомонӣ бародаро, 713 07 2008 номери телефонаш, ё номердан занг бизанед мешавад. Мошин якҷоя мақсад чор дар бесключевой доступай, чор электропакетай, барои дар мебел, кожа, память сиденья дора, сиденьяш лифтай, кожаный салон, люк дора мошинча, мультирули ду тарафа, 167 000 пробег, мартои компютер, соат дора, климат контролай, старт-стоп, коробка автоматай, подогрев, охлаждение, ҳама чи, ҷойстик, эконом, спорт режим ҳамаша дора бачаҳо. 410. Задний камера ҳама чӣ дорад. Даварш я Lexus ES дига ҳам аст бародаро, 2016 мотори 2.5 бензини айрам корейская 200 ҳазорш мега. Пеш қафо парктроник дора бачо. Ялупай. Чор диска ба он давлати хуба. Номрои телефон номрои 14 14 14 14 24 бачо. Чор электропакетай барои дарабне кожа, мебел, сиденье лифтай, кожаный салон, мультирули ду тарафай, рулуш мебелай. Анаки гӯшни ҷойстик дора, подогрев, охлаждение, коробка автомат, климат контрол, старт-стоп, соат дора, артои компютер. Ҳама чиза дора бачо. Мегирӣ фақат самолёт айда, юкам дора. У парам, память сиденье дора, сиденье лифта дора. Toyota Camry дига ҳам аст, Camry 2 2019 мотори 3.5 XL Америкая, Америкай бачо 115 15 000 сомонӣ. Бо савдо меша. Марамат кунед, нарха бинед. Нархҳои дастоини. Бо ай комплектатсияш мекунад, Toyota Camry 3.5 чизеш ин кодш бародар мебела, чор электро, кожаный салон, мультируль ду тарафа, климат контрол, старт стоп дора, надора, коробка автомат, юк дора. Без старт стоп ай бачо. Халит. Ина подголовник. Дару шавӣ мекунем, подсветка дора. Дар гулушак, ду гулушак буда бачо. Чӣ дора?